ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи Ангур ва Боғ. Имрӯз 2 сентябри соли 2023 мебошад ва мо қарор дорем дар шаҳри Турсунзода дар хоҷагии деҳқонӣ оид фаромӯш кардам, оид ба чормазпарварӣ дар танаи Адир. Мана вай алюмин завод аст. рӯпарои алюминзавод танои Адир аст. Мана ин Адирҳо ҳастанд ва дар танаи Адир боғи чормағз кардагӣ. Чормағзи Чандлер, чормағзи туркӣ ва чормағзи туркӣ аллакай 5 сола шудааст. Ҳамин сол 5 солагиаш мегӯяд, 4-5 солагиаш ва аллакай бастагӣ. Қадаш 1, 2, 3, 4 болош 5 метр. оби қатрагӣ гузарондагӣ шудааст ба зери замин ва мана заминашро бинед нам аст. ба оби қатрагӣ Адирро обод карда чормазхӯрӣ кардан. ин чормазҳои Чандлер, ин чормазҳояш. Сарпарасти ин боғ яъне ки кураторашон муаллим профессор Саидали Гулов ҳамунҷа шиштагӣ ва мана бинед ин дар танаш як 4 кило чормағз дорад. Мана хеле бисёр мебандад. ҳоли солашро нагирифтааст. ана 5 ба 5 шинонда шудагӣ, 5 ба 5 шинонда шудагӣ, мобайнаш зич шинондагӣ ки аз инҳо то 30 кило чормағз солои 2 сол пас гирифтанӣ. ва мо инҷа омадем бо як 5 нафар аз шаҳри Душанбе маро илтимос карданд ки ба мо бурда боғи чормағзро нишонтӣ. анамин 5 нафар номошонро намедонам. анин бародарам мехоҳанд як 5 гектар то 10 гектар боғи чормағз кунанд ва аз ман пурсон шуданд ки чӣ хел мо боғи чормағзро бинем, тамошо кунем ва бо ман маслиҳат кунанд. ман аз Туркия ба инҳо ба бародаро ниҳол дастрас кунем. инаш дигар ме инаш 493 ин медонед чӣ хизмат мекунад? ин хизмат мекунад барои гардолудкунӣ. ина бинед калон ҳам бо ин чормағз калон пухтагӣ бошад, кафидагӣ ку идона бинед чӣ қадар калон ҳам. 4 қисм як қисмаш кани ҳамина шумо ба дастон кушед. чормағза калониша бинанд. калона гибрид канед пускунед ако. чормағз калон шудагӣ аллакай. мана амин мана ин дар афтоб сӯхтааст ме аллакай. ин гарми мо як тарафаш ҷола задааст. чӣ канед кани ина бинед кани як хӯред кани чӣ хел соус ана ҳамдиёрони азиз ина чормағзро бинед. чормағзҳои Чандлер мо меовардагӣ анам хел ин Чандлер ва Чандлер набуд, авай барои гардолудкунӣ буд. Чандлер ин мебошад ки имсол бастааст, ба мазза чормағз будааст, пӯсташам талхӣ надорад. ва ин чормағзҳои Чандлер чанд ба чанд шинондагӣ ҳисоб кардед ҷубо? 5 ба 5 шинондагӣ буда. 5 ба 5 ина бинед қуша бастагӣ бинед 545 марка. мумкин дона бошад. 545 дона. B11 ҳар якташ бо номери худашро дорад. мана ҳамдиёрони азиз чормағз, боғи чормағзи Чандлер. хеле дар мобайнаш якташ хуш шудааст, боғ бехушшавӣ намешавад. мана инаш бо номер доштааст B1
B1P522 M654. هر یک این رقم دارد به خودش. همداران عزیز، منم که باغ‌های چهارمغز کرده می شود، باغ‌های چهارمغز کرده می شود، لیکن باغ چهارمغز رو شما مهنت میکنید، مهنت میکنید. من نمی‌بینید چه بستگی مایده چه چهارمغز که چه بستگی. همداران عزیز، منم خیلی باغ چهارمغز از بلندیش روم، اگر بعد با از بلندی میگیرم. این برادرها شناس شوند، اگر نهالش رو که گفتم ما با آنها دسترس میکنیم. در پناه خدا باشد، با گروه انگروه باغ باشید.